дӯстони азиз, бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки паплини арзонтар нишон диҳед ва ман ҳозир корвон дар тарафи пажарка 012 ряди обтовӣ ряди якумдаем ва намихел паплинои распродажа, паплинои арзони 50 сомонара пешниҳоди шумо кардан мехоҳам. бинед, бисёр гулҳои хушрӯй ё ғавсаканд. Арзонтаракошам ҳастай аз инода ва ё бо тиныки бадан. Мисол нами гуло бромадагиай, вале сифаташ ранги докаяй, хе тиныки бадай. И бо состаракошай 50 сомон 3 метраш. Бисёр вақт мепурсед ки чанд қадарша дар назар доред. 3 метрша ҳамин чи нархе ки гуфтестам, ҳамин 3 метраш 50 сомона, яъне як либосаш. Негли калона бинед чӣ хушрӯ. Аз ин дарё дошта бошед. Дар тобистон ма паплинои доингша нишон дода будам. бисёр савдош нақс шуда буд авая. харидорош хуб буд. Мисол ҳозир боша и вайш омадай. Слингош омадай. И слингай. Бо люлю дора, чи дора, ино бо тамоман бези бай люлюш. Ҳамин наму дора паплинора. хулоси нами гулоша якта ма ис карда нишон додистам ки шумо ба ҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. касоне ки мисол барои савдо мехоҳанд гирифтан, барои тӯю маърака мехоҳанд гирифтан, ё мешава мисол кирта карда барои хона пӯшидан. киртаи нағз меброя, тиныки бад нестай. чени ӯ арзонако, мисол арзонакои ваям доранд. бозорда мумкин ки 40-45 сомонашам ёбед, вале бои 50 сомонаш камакак бо состаракошай. хулас ина тамошо кунед, интихоб кунед. гулоша бинед чӣ хел хушрӯам. евростилошам ҳастай дар иҷа. намино ҳамаш нусхаҳои доинган. паплинои қиматира нусхаҳоша дар ино задагиян. гулоша яъне аз ами як намудуш бо чанд ранг дора. аз як фасонуш чанд рангай. ана инш аҷоибак. аз ин медонед 2-3 рангш ҳастай. ҳозир вайшам нишон метем. гарошкаву гулкати якҷоя. ина марҳамат бо ази ҳаст. не сердечко. паплиншон саб букакай. биёед касе агар мисол имконият дошта боша, аз наздик як бори дигар худаш бина нағзиша, сифатша ва сипас метавона ки харидорӣ намоя. ин агли атласам дӯстони азиз сафедшам буд, нағз харидорӣ карда будан. ана сирха, ана ишам бинед чӣ хел рангаш хушрӯай ҳаст. аз анаи пиёрушки иям ами 3 метраш 50 сомон. ами чизе ки дидестед 3 метраш 50 сомони. ина гулмайда. касоне ки мисол паплинои гулмайда мехоҳанд,